ассалому алайкум бародарои азиз, ҳамдиёрон, ҳамватанон. ирӯз дар сарзамини Тоҷикистон чӣ тавре ки мо фаҳмидем як заминҷунбии вазбин омад ва бисёри хонаҳо бехонаву бедар монданд. Албат аз ҳама заруртар дар ин вақт ҳамдардӣ кардан. Зеро ки дар ин қадар вақти заминҷунбиҳо мебуд, ҳукумат ӯ қадар зиёд кӯмак кардан наметонист. Ирӯза бояд ҳамдигар бо ҳамдигар ба даст бошем, кӯмак кунем ба ҳамдигар, даст дроз кунем. ин ғамое ки дар сари мо мебиёяду шумо як имтиҳон аз тарафи Парвардигор аст. Ва ман аз самими қалб дар ин рӯзои вазбин мехоҳам гуфтан ки ин рӯзо бисёр рӯзои вазбини имтиҳонӣ аст дар мову шумо. мехоҳам гуфт ки бародарои азиз, афсӯс ки ман дар ватан нестам ва афсӯс ки ман наметавонам масалан ба як миқдор ёрдам кунам, ҳамдардӣ кунам, дар мобайни шумо богардам. Но мехоҳам ки касе ки дар ватан бошад, ҳар касе ки ба ҳамдигар ёрдам кунад дар ин вақтҳои вазбин, ақаллан каме бошам, агар аҷри калон дар пеши Парвардигор мегирад. бозам дар ин рӯзое ки имтиҳон аст, шумо бародаро масалан дар ин гирьяву нолаву бехонаву бедар мемонед. мехоҳам гуфт ки ҳар чизе ки бо ҳамдигар бошен, якдаст бошен, агар бо ҳамдигар ёрдам кунен, агар ин ғам сабук метавад. чӣ тавре ки ба мутобиқи ҳадис пайғамбари худо Муҳаммад Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт ки пас аз як ғам худованд ду сабукии дигар равон мекунад. бозам аз шумо хоҳиш дорам ки шумо масалан ба ҳамдигар дар ин рӯзои ҳамдардӣ кӯшиш кунед ки ҳар чизе ки боша, агар ки натонед ба гапи хуб, ба гапҳои суханҳои ширин кӯшиш кунед ки мардумро аз ғам бикашед, ёрдам кунед.